Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед дӯстон, дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед, барои реклама кӯмак мерасонем. Нафароне ки дар тарафҳои мошинбозор поёни коргоҳ хона доред дӯстон, дар номерҳо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама, барои фурӯхтан кӯмак мерасонем дӯстони азиз. Айни ҳол дӯстони азиз, мо қарор дорем дар ноҳияи Рудаки мошинбозор. роҳе ки мебинем дӯстон, роҳи мошинбозор аст. 1 километр роҳ болотар тарафи роҳи Қирған аз ин бар бошад. роҳи Қирған аст дӯстон, аз Фахробод якум қишлоқ фуромада, якум қишлоқ аз тарафи дасти рост хонаи фурӯши ана ҳамин хона мешавад дӯстони азиз. ана ҳамин хона боду ҳаво хело ҳам тоза, об свет доимӣ. ҳозир рафта ба навор мегирем. аз мошинбозор 1 километр болотар тарафи роҳи Қирған бигем. кӯчаи ана деҳаи иттифоқ 20 сотиқ замин, 9 дар хона, 300 квадрат. дар наздики мактаб ҳаст дӯстон. меравем ба сӯи хона. хоб дӯстони азиз, ана роҳе ки аз шоҳроҳи Калон дар омадем, рост таки дар омадем дӯстони азиз. тарафи дасти рост хонаи фурӯши ана ҳамин хона аст дӯстони азиз. катесчае бигем ки полни навастройка нав сохтагиам дӯстони азиз. ҳам хона барои истиқомат аст, ҳам ранги дачаворӣ тарафи роҳ. ҳозир аз боло баромада роҳро нишон медиҳем дӯстони азиз. хоб мебинем ки ана плашадка Калон забораш аз ана ҳамин ҷо сар мешавад то ана ҳамун тарафа забораш. дар сари роҳ гуфтем ки мактабам ҳаст. ҳозир дар омада полни хонаро маълумотшам медиҳем дӯстони азиз. хоб аз тарафи дасти рост мебинем ки як замини калони дигар аст дӯстони азиз. заборамон аз ана ҳамин ҷо сар мешавад. ҷо метавонем ки ягон чи дигар будишида кардан мешавад дӯстони азиз. аз ин тараф бошад дарахтҳои мевадиҳанда зиёда аз 200 дарахт аст дӯстони азиз. гулҳо, дарахтҳо гир ба гирди хона ва пеши хона ҳавлида як боғи дигар аст. дар таи дуюм ошиёна, якум ошиёна роста ки медорем дуруст, як гараҷи Калон аст. волашанам хел тунука задагӣ, полни фасад. аз тарафи дасти чапамон дӯстони азиз як меҳмонхонаи Калон. обчи 9 дар хона, 20 сотиқ замин, 300 квадрат гуфтем. хоб роста ки медароем аз меҳмонхона навора сар мекунем дӯстони азиз. як зали Калон меҳмонхона аст дӯстони азиз. дарҳоро мебинем, дарҳои қимат аст дӯстони азиз бо даборҳояш. хоб роста ки ба пеши бино мегузарем. як боғи Калон ана ҳамин пеши бино аст дӯстони азиз. аз тарафи дасти рост ҳам мебинем 3-4 дӯстони азиз анам хеле комната кардагиан. ба навор намегирем, временка кардагиан дӯстони азиз. метавонед ки ягон чи истифода барин мақсад. дари охираш бошад ёкнен мансардаш хати дуошона мешавад. санузел, ҳоҷатхона, болояшда як бочкаи Калон барои оби ҳамом. об свет доимӣ аст дӯстони азиз, доимӣ об меравад. бочкаи запасноям дорад. хоб забораш дӯстони азиз аз ана ҳамин ҷо сар мешавад. забора дида истодаем, ана ҳамин ҷо сар мешавад. 20 сотиқ замин то пеши хона. нигоҳ кунед хонара, видаш хушрӯ аст дӯстони азиз. раҳи главне ки навор гирифтем аз ана ҳамин ҷо аз Фахробод фаромадан дӯстони азиз якум қишлоқ тарафи дасти рост мешавад. ин роҳ бошад роҳи мошин бозор. 1 километр то мошин бозор аст дӯстони азиз. бино ба кирпичи сурх бардошта шудааст дӯстони азиз. монолит
ба дари главни асосӣ медароем. ростак як холи калон мешавад дӯстони азиз. хоб аз тарафи дасти чап мебинем лестница ба дуюм ошёна аст. ана ҳамин лестница полни перила тахта чӯбош ҳамаш тайёр аст дӯстони азиз. мақсад карда метавонем ки тайёр аст. хоб дар якум ошёна мебинем се дар хона аст, се то зали калон калон ремонтояш ҳамаш гуфтем ки нав аст. полҳоламият якум комната, дуюми комната, сеюми комната. Як тиреза аз бари бино аст дӯстони азиз, як тиреза аз пеши бино. наҳу чӯбу тахтҳое ки дар лестница мебинем дӯстони азиз ҳамаш тайёр аст. хоб дар ин ҷо мебинем дар хол як намуд вариант ҳастаст ки метавонем як кухня кунем, студия мешавад, ё ин ки як комнатаро аз ин ҷо бигирад мекунем кухня мекунем ва нафароне ки мехоҳанд ки кухня беруна шавад, берунада ҷо ҳаст барои кухня, алоҳида як кухняи летни дар берун мешавад дӯстони азиз. мебароем ба дуюм ошёна. дар дуюм ошёна як холи калони нигар дӯстони азиз ва 5 комнатаи калон. якум комната, дуюми комната, сеюм комната, тирезааш аз тарафи пеши дарвоза аст дӯстони азиз. чорумуи комната ва панҷумуи он ҳамин аст дӯстони азиз. хоб дар ин ҷо аз тарафи дасти рост як ҷои санузел аст дӯстони азиз. айни ҳол ҳама материалош ҳаст, як санузели калон мешавад, потолокаш тайёр аст. ростаки бошад як балкони калон, балконо материалош ҳаст дӯстони азиз. вид аз дуюм ошона балкон.
бисёр боду ҳавои ҷа салқин аст дӯстон, шамол. инҷо ҷои сеюмошона бигем ҷои криша аст дӯстони азиз. бино дошона аст байли якумҷо манадид. хоб аз ин бар мебинем дӯстони азиз роҳе ки бари дарвоза нишон дода будем. ҳанам ки рост меоем гирди бино дарахтои мевадиҳанда якчанд сад намуд гили майда майда аст дӯстон. дар ин ҷо як ҳоҷатхонаи дигар временка инҷо бошад як бассейн забораш ҳанам ки рафтан мегирад дӯстон. ана обе ки мебинем дӯстон об равона аст доимо. хоб дӯстони азиз, як бор дигар гап мезанем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. аз мошинбозор 1 километр роҳ то пеши хона дӯстон, аз мошинбозор болотар. аз роҳи фахробод фаромадан якум қишлоқ тарафи дасти рост мешавад дӯстони азиз. деҳаи иттифоқ 20 сотиқ замин, 9 дар хона, 300 квадрат. нархи ин хона дӯстон $150,000 амрикоӣ. хариди фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 919 29 26 26. як номер дигар ватсап 937 30 18 64. ана ҳамин номер ватсап аст дӯстони азиз. ба кирпичи сурх гуфтем бардошта шудааст хона, септик, об, свет доимӣ. документояш 100% аст. номерҳои соҳибмулка мондаем, занг мезанем, маълумоти бештара соҳибмулк медиҳад. нафароне ки бори аввалин дар канали мо, ҳатман обуна шавен. нафароне ки намахкул шудан, лайк монед, обуна шавен ва дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. раҳмати калон барои диққат. то навори оянда.